ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ассалому алайкум шунавандагони азиз, ҳамзабонони азиз, шахсоне ки шумо барномаи Чашмаи умедро гӯш мекунед. Хеле умедворам ки Чашмаи умед ба ин барнома барои шумо дар ҳақиқат ҳамин миссияи худашро иҷро карда истодааст, то мақсадаш ба расонда истодааст ки дар дили шумо умед ба зиндагӣ, умед ба ояндаи худатон, умед ба мақсадҳои худатон зиёдтар шавад. Барои ҳамин номи Чашмаи умед ин барои ҳамин одамое ҳаст ки мехоҳанд ки ҳаёти худашонро беҳтар кунанд, ба мақсадашон расанд, зиндагӣ обод кунанд. Мехоҳам ки дар бораи чӣ гап занам? Пуле ки дар муҳоҷират кор мекунед, ба инвеститсия табдил диҳед. Ҳамватанони азизу гиромӣ, дар муддати аз соли 96 аст ки статистикаи муҳоҷирати рафта истодааст. Дар муддати 25 сол аст ки бисёр халқи мо муҳоҷир аст. Не ки ҳамин вақте ки пул кор мекунед, шумо мебиёред, ҳамин пул куҷо рафтан аст? Ҳамин пул мебиёд, шумо додару хаҳротон ба роӣ карда истодед, оилаҳотон ба роӣ карда истодед, ино рафта ҳамон чизи зиндагиёшона харида истодааст. Обратно ҳамин пул бисёраш буромада бурафта истодааст хориҷи ба. Ё ки шумо мебиёд хона мекунед, ҳаминам ҳамон хел буромада бурафта истодааст. Чиба ки мо заводҳои калони кафел надорем, заводҳои калони мисол стройматериали бахва надорем, хеле бисёр чиза, хай сементаша хутомо ҳаст. Лес аммо нест, лес бо боло мебиёрем, а Россия дигар ҷоҳо, оҳан аз дигар ҷо мебиёрем, арматура дигар ҷо мебиёрем, кафел аз дигар ҷо мебиёрем, абой аз дигар ҷо мебиёрем. Ҳамон пуле ки шумо рой мекунед, хона кунед, дигар буромада бурафта истодааст. Ё ки он либосае ки ману шумоам харида истодем, бисёраш аз Турсия, Хитой, аз Дубай, бисёр баъзе хӯрокаҳое ки шумо гиред, ҳамин хел. Мақсади гапи ман чи? Дар ҳамин 25 сол ҳар сол мо дида истодем ки мисол солҳои 13 4 миллиард, солҳои 14 15 ба фикрам таги 3 миллиард, баъд 2,5 миллиард, ҳамин хел ҳар сол як пул мебиёд аз ҳамин муҳоҷират. Кори кардана мо дар кор ки ҳамин пула ману шумо инвеститсия табдил додан ёд гирифтан дар кор. Барои ҳамон ман ба шумо якчанда механизмҳои гуфта мегузарам. Барои ки агар шумо ин чиза омӯзед, ин бисёр фоида мекунад. Ҳамон пуле ки муҳоҷират мебиёяд ва ба инвеститсия табдил додан дар кор. Вақте ки мо ба инвеститсия табдил додем, ба сармоягузорӣ табдил додем, вай пул дар дарони давлати худамо гаштан мегирад, ҷойҳои кор бисёр мешавад, сарчашмаи даромади мардум бисёр мешавад, зиндагӣ беҳтар шудан мегирад. Якум чизе ки бояд шумо фаҳмед барои ин корро кардан чи? Пули камқадди бизнеси традитсионни бизнеси вай кардан қиynай. Мана мисол шумо гӯем ҳозир $2000 дошта бошед, кафе кушодан наметавонед, ё $5000 дошта бошед, ресторан кушодан наметавонед, ё ки чӣ гӯем $5000 қати рафта мумкин ки стоматология кушодан натавонед, ё ки кабинет ӯзе кушодан натавонед. Барои ҳамон пули камқати, аввал шумо пули камқати сета чиз аст барои пули кама кор фармидан. Якум, ҳамин пули кам дошта бошед, якум майни саратон ба инвеститсия кунед. Чиба ки беҳтарин даромад метиҳад илм. Пули кама якум майнаи сар ба инвеститсия кардан дар кор. Илм ба инвеститсия кунед. $200, $300, $500, $1000, аввал майнаи саратон ба инвеститсия кунед. Пули кама. Пул ҷамъ кардан гиреду майни саратон ба инвеститсия кардан гиред. Пул ҷамъ кардан гиреду бо майни саратон ба инвеститсия кунед. Вақте ки шумо якчанд маротиба вақту пула инвеститсия кардед майнаи саратон ба, нақшаи шумо дигар мешавад, дурбин мешавед. Шумо метавонед ки баъд дигар ресурсҳои ҳаётатон будагия бинед, дидан тавонед. Возможностҳое ки ҳаёти шумо ба ҳамин имкониятҳое ки ҳаёти шумо бааст, ҳавоя баъд майнаи саратон дидан метавонад. Мана мисол ман шумо ба чӣ ба ҳамон квадрата нишон додам? Дидед майнаи сари шумо ҳар хел дид. Дафъаи гузашта ки ман нигоҳ кардам, як кас ё ду кас буд ҷавоби туре. Аз 4,5 ҷавоб. Чиба? Чиба ки значи майнаи сар ҳавая ҳозир қуввати тавоноӣ ҳавая пайдо кардагиш не. Не ки вақте ки ман шумо технологияша додам, гуфтам ки агар ҳамин хел кунӣ меёбӣ, шумо осонтар шуд шумо ба ёфтанаш. Вай квадрат шумо ба ҳамчун як дарси намунавиай. Мисол дарси намунавиай ки дар асл майнаи сари шумо агар ки меҳнат кунаду азоб кашад меёбад. Дар асл ҳамон аст ки шумо бояд ки асли корро ёд гиред, асли корро дида бинед ки нигоҳ кунед. Сета чӣ метиҳад барои шумо мана ин квадрат? Якум, якчанд варианти корро ёфтан ҳаёт ба. Якчанд варианти корро ёфтан ин беҳад зарур аст. Дуюм, анакун дуюм чизе метиҳад шумо ба мана мисол ҳамон хел ягон идея доред, ягон вай доред, чӣ хел ҳавая коғаз ба кор кардан. Мисол аввал вақте ки ман гуфтам ки коғаз ба кор кардана сар кунед, ёд мегиред, меёбед 30 квадрата, вақте ки коғаз ба кардана ёбед, бисёритон ёфтед. Зиёда аз 50% ёфтед.
чиба ки коғаз ба кор кардан ёд гирифтед, гапи ҳавоӣ накунед, фикратона ҳавоӣ надоред. То коғаз ба накашед, ягон вақт ягон идея ба бовар накунед. ин чӣ гуфтега, вақте ки бизнес мекунед, то коғаз ба ҳисоби китобаша накунед, ба сари бизнес нашед. хона сохтани ҳастед, то коғаз ба ҳисоби китобаша нанависед, сметаша тайёр накунед, ба сари хона нашед. тамоми кори дунё ба мехел. хариду фурӯш карданед, то коғаз ба ҳисоби китобаша накунед ин кора. чиба бизнесмено сеюм чизе ки шумо метед ин квадрат, сеюм чи? чиба бизнесменои мо як қисмаш банкрот мешавад. Савдоба мегузарад банкрот мешавад, ё ки истеҳсолот мегузарад банкрот, як қисмаш ма намехел банкрот. аз сабабе ки ҳисоб китоб надорад, аз сабабе ки учёт контрол надорад, фақат табаккал хати кор мекунад. чӣ мегӯяд? ахай худо тият баракаша соз мешавад. худованд баракаша метиҳад, не ки учёт контрол беҳад зарур. ман точно мегӯям шумо ки сарфи назар чӣ хел бизнес шумо карда истодед, сарфи назар кадом хел бизнес шумо карда истодед, вай бизнес серавно оқубаташ банкротство аст, агар ки шумо учёт контрол набаред. вай оқубаташ серавно банкротство. барои ҳамон вай квадрат шумо ба майнаи страни шумо мана ин чиза заставид мекунад ки ёд гиреду фаҳмед. барои ҳамон ҳамватанои азизи ман, ҳозир манам квадрата ки дидед, ин тараққиёти майнаи сари шумо мешавад. ман барои ҳамон таҷриба хостам ки бинам ки фикронатон кадом уровен ба буромадагӣ аст. уже якун мисол ҳозир ман гум ки якта бизнеса гум ки гиред мана ин хел мурғ парварӣ кунед, ё ки гиред ферма кушед, ё ки гиред магазини хӯрока кушед. шумо чуқур фикр накарда, коғаз ба нақша накарда, тахминкорӣ карда меред магазине мекушед, ба банкрот мешед, баъд кортон пеш намерад, бо дилшикаста мешед, мегӯяд ки ман намехел. баъд ҳамин хештабортон чӣ мегӯяд? ман гуфта будам ту гапи Давлатова гӯш накун, вай ту фреб мекуна, вай ту ба дурӯғ мегӯд, мана диди намешад кардан, ана нашуд. баъд ҳама одамое ки ҳама ҳамин гирдодин ба хандаоваранд, ҳамоно бо шумо мазоқ карда, ба ханда карда ба ҳолтон мегардад, бо қарздор шуда мегардед. барои ҳамон қадар барое ки шумо банкрот нашед, вазифаи устоз чи ай? шогирда аз хатоӣ нигоҳ доштан. вазифаи асосӣ ман мана ин ки хатои шумо камтар шаваду. ман ҳамин таҷрибае ки ман 22 сол ба гирифтам, ҳамин худатон тоқа агар ки мисол 10 сол ба кор карда муваффақ шавед, ҳамин таҷрибаи мо гирифта, илми мо гирифта 5 сол ба шавед. мақсади мо мана ин ай. накун якум пули кама фақат илм бамонед. ҳама даромади зиёд метиҳад илм, барои пули кама илм бамонед. дуюм вақте ки пулатон мана ин средне шуд, аз $10,000 зиёд шуд. барои ҳамон мақсад гузоред ки клуб $10,000. ман ҳаётам ба мехел кардагӣ, ман мақсад гузоштагӣ ки $10,000 накапид мекунам. ҳама кори қин капитал сохтан $10,000. ман нагуфтам ки шумо хона фурӯшед ин пула гиред, ман нагуфтам ки шумо қарз гиред ин пула, ман нагуфтам ки шумо кредит гиред ин пула, ман нагуфтам ки мошинтона фурӯшед $10,000 мешавад. не, именно кор карда $10,000 ҷамъ кардан ҳама мушкилтарин барои майнаи сари шумо анаминай. ҳама як этапе, як период, як вақте азоб мекашидагию шумо аз дарун дигар мекардагӣ, ана ҳамин этапай, ҳамин вақтай, ҳамин муҳлате ки шумо $10,000 ҷамъ карда метавонед. чиба ки вақте ки шумо $10,000 ҷамъ кардед, чиба ки ҳозир даромади кам дошта бошед, ага $10,000 ҷамъ кардан беҳад мушкилай. шумо дарун дигар шуданатон дар кор. шумо ба доимо вай ҳавас аст ки либос харам, ҳавас аст ки телефон харам, ҳавас аст ки тӯй кунам, ҳавас аст ки мошин гирам. шумо худдорӣ карданатон дар кор ки капитал созед. ана ҳамин муддат ба шумо аз дарун тарбия меёбед, фаҳмиши шумо дигар мешавад. ана ҳамин беҳад зарур. $10,000 ҷамъ кардане ки то истед, номаша нависед клуб $10,000, клуб $10,000. ман ҳамин хел кардагӣ срока монед, мисол ин хел нависед иншоаллоҳ гӯям 1 январи 2021 ба $10,000 ҷамъ мекунам. мисол ё ки иншоаллоҳ июни 2021 ба ман $10,000 ҷамъ мекунам. иншоаллоҳ сентябре мисол 2021 ба ман $10,000 ҷамъ мекунам. шумо ҳамина коғаз ба нависед. бо такрор мекунам ки аввал худованд чизе сохтагӣ ай? қалама. баъд ба сабаби қалам нақша кашидагӣ тамоми дунё. қуръон ба ҳамин хел нависдагӣ ки қалам аввал сохтагӣ. барои ҳамон шумо аввал анамин нависед ки иншоаллоҳ то охири 2021 ҳар моҳа даромади ман манақа мешавад. нависед ин чиза. коғаз ба албатта нависед. мақсади якуми шумо капитал $10,000 ҷамъ кардан. анамина карданатон дар кор. вая бояд ки шумо ҷамъ кунед.
ҳамин $10,000 ҷамъ кардана ёд гиред ага, меҳнат карда аста ҷамъ кардана ёд гиред ага, $10,000 $50,000 ҷамъ кардан 2 баробар осонтон мешавад. ба вақте ки 50,000 ҷамъ кардед 100,000 бо осонтар мешавад. Чӣ ба ки майнаи саратон уже тарбия ёфта дигар шуда рафтан мегирад. барои ҳамон ин дуюм маслиҳате ки ман метиҳам. сеюм маслиҳате ки мегӯям, пули кам қатӣ, мисол агар шумо $5,000 доред, $1 миллион рубл доред ё ки мисол $10,000 доред, аввал ҳамон бизнесое кунед ки пулатон тез оборот хӯрад. Тез оборот хӯрда истад. аввал ҳамон бизнеса кунед. ҳамон бизнесе ки мо ина мегӯем кӯтоҳмуддат, то есть обороти пул кӯтоҳмуддат аст. Мисол аз дар байни 4 моҳ ё 12 моҳ як бор ё 2 бор оборот мехӯрад. ҳамон бизнесо ба инвеститсия кунед. мороженое, мисол хариду фурӯш, савдо кардан, аз оптове склад мегиред, розничный ҷоба мефурӯшед. Мисол, вай пули бисёрам дар кор нест. Шаурма, вай ман пули бисёр дар кор нест. Не ки ин чизам аренда гирифтанам мешавад. аввал ба харидан натоед, дега аренда гиред ин чиза. Мисол 5,000-7,000 дошта бошед, майда як столове. ман ҳамин чизам аренда гирифта кор кардан мумкин. Не ки майда, калонаш не. Чӣ ба ҳамон чизе ба ки мана мисол столове чӣ ба вугадна. Саҳаре $200 инвеститсия мекунед, сарман бегаҳе $300 мегиред. саҳаре $200 инвеститсия мекунед, хӯрока мебиёред, чӣ бегаҳе мегиред. Вай тез оборот мехӯрад. Дидед а? То есть сеюми маслиҳати ман ин аст ки вақте ки шумо пуле бисёр надоред, ҳамон бизнесе кунед ки тез капиталатон оборот мегирад. ин беҳад зарур. ҳамон обороте ки то есть аз 4 моҳ то 12 моҳ пулатон бо гашта биёяд шумо ба мақсади гапи ман мана ин. чорум маслиҳати ман, бисёр саволо онҷо настадест ки аз чӣ сар кунам кора, аз чӣ сар кунам кора. Идея, план, система, команда. Вот она формула асосие ки шумо бояд истифода кунед. Ин формула $1 миллион меистад бачаҳо. Идея, план, система, команда. ман ҳамин дарс сар карда аста дар бораи бизнес бисёртар гуфтан мегирам, дар бораи пул, дар бораи бизнес, дар бораи дигар чизҳо. ман ҳозир дида буромадам, фикронаи шумо фаҳмидам, кадом идеяҳо шумо ба ҳаст, ин чизҳо ман дидам. ман уже фаҳмиданам ки шумо чӣ чиза уже майнаи саратон қабул карда истода, чӣ чиза ҳамон имкониятҳо дида истода. Идея, план, команда, система. Анамин 4 чиза бояд ки шумо ёд гиред. ин чӣ гуфта гап? Якум идеятона, ҳамон идея филтр карда, таҳлил карда, ҳамон чӣ чизе ки мехоҳед кардан, ҳавая омӯхтанаша ёд гирифтан дар кор. Дар дарси оянда ман мегӯм чӣ хел идея таҳлил кардана. Дар дарси оянда. фаҳмидед? сари шумо бисёр идеяҳо мебиёд, не ки ҳаме вай бизнес ба табдил додан намешавад. пур аз одамое ки сараш ба идея, пур, не ки ҳаме вай идеяҳо бозор ба даромад овардан наметавад. мумкин ки 99% ҳамин идеяе ки дар сари мардум ҳай, вай бизнес ба табдил додан нашавад вая. бисёр одамон гумон мекунад ки ҳамин сараш ба ҳар фикре ки чизе ки калаш ба биёд, вай бизнес кардан мешавад. Не. ҳаме вай бизнес ба табдил додан намешавад. барои ҳамон дарси оянда ба ман нишон метиҳам чӣ хел идея таҳлил карда, филтр кардана. шумо мо формуле ки ман метиҳам, ҳамон рамка ба истифода баред, идеятон тоза мешавад, шумо хатои кам мешавад. чӣ одамо банкрот мешавад? чӣ ки гумон мекунад ки ҳамон идеяш кор мекунад, бо баъзеш қарз мегираду кора сар мекунад. ягон вақт қарз қатъи бизнеса сар накунед. ягон вақт. чӣ ки идеяи шумо таҳлил ношудааст, баъд идеяи шумо таҷриба шумо гирифтагитон не, вай кор мекунад ё намекунад. аммо идеяи шумо работает или не работает, шумо ина намедонед. барои ҳамон нагиред. қарз қатъи бо кор накунед. идея, план. дуюм нақша. чима ман 30 квадрата додам? чиба ки шумо фаҳмиши нақшакаша ёд гиред. аввал фаҳмиш пайдо шудаш дар кор ки баъд рафтор меша. аввал фаҳмиш, баъд рафтор. вақте ки фаҳмиш пайдо шуд, шумо баъд аста рафтортун дига меша, ин натиҷа ба таъсираш мераса. нақша. дуюм ин план. нақша кашед. нақша кашед ки ҳамин нақшам чандта ваш аст. чандта этапашай. нақша, то есть план, начало работа. нақша кашидан нодиҳо ки кай ба сар мекунед. нақшаи запуск. То есть аввал план тайёре,
нақшаи подготовка, подготовительный часть периода. Баъд нақшаи кайба сар мекунед, запуск. баъд нақшаи чӣ хел ина этапи контрол мекунед, ҳар як этапа чӣ хел контрол буданаш дар кор, чӣ хел вай контрол шумо кадом показателоқати контрол карда метоед. чорум, завершение, чӣ хел буданаш дар кор, охир кадом чӣ хел бояд ки вай тамом шавад он гуфтаги шумо. мисол магазин кушодани ҳастед, этапи тайёре, ҷоба кофтантон дар кор, чӣ хел ҷоба буданаш дар кор, ҳамаша коғаз ва фикр карда буред, он арзонтон мефурояд. ҳамаи ҳамин чиза вақта бисёртар сарф кунед коғаз ба кор кардана, баъд кора кунед, осон меша. ман бисёр одамо мегӯям ки бизнес план кун, намекуна. чиба ки вай азоб мекаша майни сараш бизнес план кардан, ба хушаш намебиёд. Мегӯ табакалаш ба худо муаллим, ман якта магазин запчас кушом, хай камтар пулас рафта карда мегирам. Мера дарам Хитой мебинад запчаста, мера дига ҷо Россия, баъд гирифта мебиёрад. Ва мебиёд ки хай кам оборот мешаду, кам ҳамуна ёд мегирад мумкин баъзеш, не ки 3 сол, 4 сол, 5 сол баъд ёд мегирад. Не ки агар ҳавай омӯзад аввало коғаз ба ёд гирад, 1 сол ба ҳамун натиҷаи 5 сола карда метод. Не ки аз сабабе ки намеомӯзад, наметод карда. Дидед? Барои ҳамон дуюм чӣ гуфтам ман? Нақша. Сеюм система. вақте ки шумо нақша кардед, уже идеятун ба убедиться шудед ки кор мекунад, нақшатуна анализ кардед, бо ҳамин нақшатуна як эксперт ба нишон диҳед, як профессионал ба, якта устоз ба, обязательно нақшатуна як бор эксперт ба нишон диҳед, чиба ки вай одамо таҷрибаи калон дорад. маслиҳати ман қати 3 та эксперт ба нишон диҳед нақшатуна, якта дута қати не, 3 та ба. идеятуна не, нақшатуна нишон диҳед. чиба идея хом аст, вай идея хом аст, мумкин ки вай одамо вақте ки идеятуна гуфте ва мегӯд идея хуб рафта кун, неки вай намедонад ки шумо нақша карда метоед ё не, ба шумо мераду чапана карда истодед. нақшатуна нишон диҳед эксперта, желательно 3 таш ба. агар шумо ҳамон одамое ки таҷриба дорад ҳамоно ба нишон диҳед, бовари комил дорам ки ягон одаме тавоно шумо ба бахилӣ намекунад. ягон одам идеяи шумо намедӯзад, ахотир набароред. ман ин чиза действительно дарк карда истодам. бисёр одамо гумон мекунанд ки идеяма нагум. Не, ҳамин дунё ба пур аст одамое ки худаш ба бовариш нест ки идеяи худаша амалӣ кунад. ҳозир ки идеяи шумо вай ақлаш намераса, илмаш намераса, ҳунараш намераса ки идеяи худаша амалӣ кунад. ҳозир идеяи шумо тем более барамон 3 та эксперт ба нишон додан дар кор, мутахассис қати. он вақт ба фикри шумо пурра мешавад, нақшаи шумо пурра мешавад, камбудии нақшаи шумо во пурра мекунад. ана кун вақте ки ҳамоно фикраша гуфту вай кард, шумо сеюми чизе ки ман гуфтам, вақте ки уже сохтеду, уже пеш ба мондеду вай, баъд система внедрят кардан дар кор. ҳамин муддат ба команда дар кор шумо ба. аввал команда, баъд система, ё ки аввал система, баъд команда, фарқаш нест. шумо аввал система агар ки расписаться кунед коғаз бою, система таҷрибаи дигаро ки фаҳмиде коғаз бою, команда ба гирифта мана гӯяд ки мана ин правила, мана ин система. чӣ гуфтаги гап? вақте ки ман система мегӯям, ҳама ҳамин чиз моя сильная страна, то есть ман мутахассис калон чӣ хел система сохтан бизнес ба. бизнесе ки система надорад, вая шумо зиёд кардан наметавонед. бизнесе ки система надорад, шумо вая масштабировать кардан наметоед. фикри шумо қате, мана якта бизнесои ман магазинои парфюмерия дорам. 3 сол ба 439 та магазин ман кардам. 4 сол ба. фикри шумо қате, ин муваффақият ё не? 439 та магазин. ҳамин рӯз ба ҳозир 439 та магазина. на данный момент. ҳамин 425 таш ҳозир кор карда истодааст. як қисмаш ҳозир ма карантин ба маҳкам. ин ба сабаби чӣ шуд? Система. чӣ хел кардам ман ҳамин чиза? ман бисёр дарсҳо гуфта рафтам меам, ба нишон медиҳам. чӣ хел ман ҳамина кардам? вақте ки таҷриба камтар омӯхтаму таҷриба ки буд, ман аввал система сохтам, консепсия бизнес модела разработат кардам. вақте ки ман ин бизнес модела разработат карда, консепсияша сохтам, ки чотки система бошад, ҳамон муддат ба ман команда, баъд ҳамон чорум чӣ гуфтам, команда, баъд ҳамон одамои ковид команда бигиред ки ҳамин системаи амалӣ кардан тод. диққат, хатои одамо чия бизнес ба? мо идея ҳаст, идея холе. баъд мерем ягон рӯи рафиқ ба ё хешу табора мегирем, мегӯем рафтем бизнес мекунем. вай хешу табор мумкин ки
мутахассис нест ё ки намефаҳмад ами бизнеса. Шумо вай мегиред мебед, баъд шумо худатонам профессионал нестед ки якум бор карданед ку ва оям профессионал нест, баъд хатоитон зиёд шуда мегирад, қарзҳо зиёд шуда мегирад. барои ҳам аввал системая созед, баъд кадом одам дар кор аст ки ҳамин кора кардан метод, баъд ёбед. Ин ба монанди медонед чӣ? Самолёте ки сохтан, баъд ка ёфтан? Одами хондагие ки лётчик аст. Самолёт ба духтура бурда намешинонад ку. диққат кардастед? ё ки пеши кабинети ӯзи ба, ё ки кабинети кардиология ба, ё ки кабинети хирургия ба, муаллима бурда намемонад ку. вақте ки шумо клиника мекушед, шумо точно медонед ки ман ба духтуре дар кор ки ҳамин кора кардан тод. Айнан амин ҳамон хел командатон ба одаме ковед ки ҳамон кора кардан метод. ҳамон кор ба лаёқат дорад, ҳамон кор ба тавоно ҳаст. баъд ҳамон кора одама ёбед. баъд кортон пеш мебаравад. ин бисёр одамо онҷо менависанд ки аз чӣ сар кунем, аз чӣ сар кунем. барои ҳама ман гапҳо гуфтам. мо аста-аста наздикиҳои бизнес мебиём. бародарои азизам, ин чорум маслиҳати ман. пула ҷамъ кардан гиред ту, якум клуб $10,000 накапит кунед. ҳамон майнаи сартон бақувват шавад. пула саришта кардан ёд мегирад. иммунни системаи шумо пайдо мешавад. пул қатъи зиндагӣ кардана. худатон ба уверенӣ мешавед. одаме ки пул дорад более уверен пас нисбати одаме ки пул надорад. хуб ана кун. Не ки номи мавзӯи ман чӣ буд? пуле ки дар муҳоҷирате кор мекунед ба инвеститсия табдил тиед. кадом вақт ба инвеститсия табдил дода метавонед? ҳамин пула ҳамаша роя накунед хоҷагиҳотон ба. ино расход мекунад, ҳамаш тамом мешавад. як фиксирований бюджет меонед. мисол ҳар моҳ мисол гӯем $100 ё $200 ҳамон оилатон ба ҳамон пула роя кунед ки ҳамин зиндагӣ кунан шуд. чунки чӣ қадаре ки шумо роя накунед ва ё вай хароҷот мекунад. ҳамин пул бо буромада мебара ва ватани мо обратно. барои вай пула ман шумо ҷамъ карда капитал сохтан мо дар кор. хуб баъд аста-аста ман ин бизнесо ки ман гуфта истодам ку нишон доданам ку шумо баъд оянда бизнеси худатон ба инвестисия мекунед. оянда ба шумо облигатсия гирифта метавонед, аксия гирифта метавонед. ман ин чизҳоро мегӯям оянда ба бисёр чизҳоро мегӯям. шумо метавонед ки як қисми ягон компания бизнеси тайёра харед. ин чизҳоро ман гуфта мегирам. ман нишон дода рафтам мегирам. як сол вақт дорам ман қатъи шумо кор кардан ба. панҷум маслиҳате ки метиҳам дар ин дарс, панҷум маслиҳате ки метиҳам чи ай? баъзатон нависед ки дар Россия кадом бизнесҳоя кунем? ҳамватанони азизам, барои халқи мо ҳозир дар Россия кадом бизнесҳо беҳад выгодне шуда истодаанд? такси. дар Россия бизнесҳои таксия қапетон. вай чӣ ба ки пули ҳар рӯз налични пулай. як мошин дошта бошед, дута кунеташ, дута боша, сета кунеташ, сета боша, панҷта кунеташ, панҷта боша, даҳта кунет. аста рафтан гиред. Не ки такси беҳад бисёр ай. барои ҳамон як бора пули бисёр вложи накунед. конкуренсия бисёр аст. такси ба ман ин бизнес планаша 5 сол 6 сол пеш карда будам. медонам чӣ хел даромад метиҳад. барои ҳамон аста зиёд кунед. ина нигоҳ кунед ки ҳар рӯз пул мебарад. я ин даромаде ки ҳар рӯз мебиёд барои ҳамиқа. дуюм бизнесе ки мехоҳам ки шумо ёд гиред кардан ба дар Россия. бо такрор мекунам, такрорам ки шавад, чӣ ба ки ин беҳад чиз зарур ай. нигоҳ кунед. кадомаетон ки сохтмон ба сару кор доред, сохтмон ба кор карда истодед, ҳаракат кунед ки строительни компания худатона кушед. ин беҳад зарур. строительни компания худатона кушоетон. ин беҳад зарур. агар ки шумо наметавонед ин кора кардан, просто нанимат мекунед якта юристи бақуввата. мегӯед ки ман сарфи назар, просто якта одами надёжни юриста меёбед. ва ҳамон юрист худаш ҳамин кора мекунад. нотариус ба бурда регистратсия карда, соз карда мекунад. Не ки шумо бояд фаҳмед ки строительни компания шуданатон беҳад зарур. чӣ ба ки як 20 соли оянда дар Россия шумо пулдор бақувват шуда мебаравед, агар ки строительни компания худатон бошад. чӣ ба ман мисол шумо метавонед ки эконом хонаҳо сохта фурӯшед мардуми худам оба. бисёр аст муҳоҷирое ки уже граждан русӣ дорад, бисёр граждан Россия дорад. бисёраш. Не ки эконом хонаҳо карда фурӯшед. қимат не, арзонтар карда фурӯшед. ҳамин якта вай ёбетон ана юриста ки документҳои хона вай карда тиҳад компаниятона, якти дига вай меёбед ки теҳсиздани вай кунад, бо якти дига вайш меёбед ки тендер ба участвовать карда доимо тендер вай кунад. ҳамин рус мефаҳмад. шумо ва кам мефаҳметон. барои ҳамон коре карда команда созед ва ё ин кора кардан мегирад. шумо бурдан мегиред. манам ҳамаша худам намекунам ку ман Россия ба Эйфел ҳозир бо сети дигаш ҳаст. онҷо ба компания мо ҳаст. рехмаркетинг шуда ҳастем.
бода 5 та компания ма создали мамин дар Россия. 5 та компания дорам дар Россия. Ман баъзе ҳамон ба ғайр аз исполнительный директор ягонташа намешносам дигараша. Шарт нест ки ма шумо кунед. Бисёратон кор карда каматон пул доретон кохе. қонуни кор кардан ёд гиред. Ягон одама дидед ки дузди кор карда пулдор шудааст? Не, қонуни кор кардан ёд гиред. Меҳнат кунед, қонуни кор кардан ёд гиред. Ин беҳад зарур. Гуфта мемонам, барои чӣ ман мегӯям ки оянда ба дар Россия ин чӣ пули калон мебиёрад? Ман мегӯям шумо барои чӣ дар ин Россия? Чунки ки тамоми мардуми Украина уже рафтан аз Россия, во ҳамаша Европа рафтана. Мардуми Беларуси ҳам бисёраш Европа рафтааст, чунки ки ҳисоби пули курс паст шуданаш. Хуб, ана кун. Унҷо ба мондаги ҳастанд фақат тоҷико, ӯзбеко. қирғизҳо бисёраш дарони стройка ба нестанд. Ман ина дида истодиам. Ин шумо ба шансе калонай. Бисёр строительные компания кушо. Бо кадом направление мегум. Баъд ман конечно детально аз дарон бо як гала бизнесо нишон метам ояндаба. Як направление диге ки Россия ба кардан метоетон. Транспортная компания кушеду обслуживать кунед ҳамин вывоз мусора. Вывоз мусора медона куҷо? Аз просто транспортная компания дута газела гиред интернет қати кор кунедон. Дута газела, сета газела гиред интернет қати кор кунед. Ман ҳамин стройко рафта истодааст ку ва мусораша бурда партофтан дар ко. Ёк як кас мисол аз хунаш мебела гирифта дигар ҷо бурдан дар ко. Як кас диге ва як чизаша куҷо. Ҳамин ин беҳад пули хуб дорад. Ман медонам, чунки ман бисёр одама консультатсия додагӣ. А дарон ки вақте ки ман кор кардам дидам, ман медонам ки чанд пул метиҳад. Ино пули хуб дорад ин чизҳо. Ин даромади хубам дорад ин чизҳо. Баъд вай ба пули хуб аст. Аренда квартира ба пули хуб аст. Бисёр пули бисёр не. Пули бисёрам намегирад, камтатарам мегирад, неки стабилна ҳар моҳ дорад. Риэлторская компания кушода мумкин. ҳамин чизҳо кардан мумкин аст дар Россия. Россия ки ҷои калон аст, ҳамин чизҳо кардан мумкин. Баъд бо як чиз дига барои халқи мо беҳад хуб аст ин бозори сухафрукт. Бозори сухафрукт ҳамин аз даст натиҳетон. Чунки ҳозир ҳамаш дар даст тоҷико аст, ҳаракат кунед ки аз даст натиҳетон. Барои ки аз даст натиҳетон, ритейл ба худатон дароетон. Крупни оптовико шаветон. Ана дигар ваё ба продуктови магазинон даред. Просто моделаш дига кунед шуд. Интернет қати фурӯхтанаша ёд гиред шуд, ҳава дасти шумо мемонад. Ҳозир ман медонам ки мардуми местни русо омада аз шумо гирифта майда хушту карда упаковка карда интернет қати фурӯхта истода. Шумо агар ки интернет қапида гиред, ҳава бозори ин худтон мешавад. аз даст натиҳетон. бо дигар бисёр аз бизнесҳо ки дар Россия карда мешавад, во хеле бисёр. Ман ҳамин соҳаи гармхонаҳои агар дар Россия қапида гиред, соҳаи фермаҳо, гӯшти ҳалола, соҳаи тухм, гӯшти мурғо, ҳамино карда мешавад дар Россия. Чунки ман бисёр консультатсия додагӣ ҳастам, медонам. Россия ба вай мардуми местни, худи мардуми такҷояш, ранги халқи мо меҳнаткун нест. Барои ҳамин бисёр шумо фоидаи хуб мебиёрад. Ана кун, ҳамин гуфтагиҳом дар комментария нависед, кадом чизаша фикри шумо қати ҳамина фаҳмидед ё кардан метавонед, ё ки ягон чи ки ман бинам ки уже фаҳмишатон бо кадом зинаба буромада истода. Хуб, дар дарси оянда ман гап мезанам чӣ хел идея таҳлил карданаша, ки фаҳмед ки ҳамон идеяи шумо кор метавад ё не. Барори кор шумо